Бисёр дуруду арзу эҳтиромот, ҳамватанои азизам ва бародарои бениҳоят гиромӣ, олиқадр. Умедворам, ки якояки шумо хуб бошед, сиҳат бошед, саломат бошед, хонаобод бошед ва сарбаланд. Ростӣ, ман ҳамун баъзан баъзан баъзе чизо дар хел бисёр, бигем, ки чиқир мерам, шояд баъзеотонда сахттар бираса, аммо ман фикр накунам, ки фарзандои асилии сарзаминда сахт бираса. Танҳо ҳамун бобошон дигар касан, ӯода сахт мераса ин чизо, иғвогарода. Ҳамун як домулоҷон аст, намедонам, Бойминҷон аст, ростӣ номша аз хотирам рафтам. Дина ман бисёр дар ҳамин масъала чиқир рафтам. Тарих, ҳамун тарих гап мезана бисёр дар як ҷо, ҳамун тарих гап зада истодааст дар як барнома, барномаи китобхон буд, хато накунам, дар бораи таърихҳо гап зада истода буд, китобхон аст. Ва гӯш кардам, бигем, 43-юмаш буд, намедонам, чандумаш буд, як соат зиёд хеле гӯш кардам. Ман барои худам бисёр, бигем, ки саволо додам, ки ана, яъне фарзанди сарзамин бошӣ, агар мегӯянд, гузашта бар салавот мегӯянд, чӣ мегӯянд, бар гузашта салавот мегӯянд, чӣ мегӯянд, яъне ки гузашт, ӯ чиз гузашт. Ӯ таърихеро ту гуфтестӣ, аввалеш ки фантазия мебофа. Ҳамун инсон ба худо иғвогар аст, ман гарантия метам. Ман 10 бораш мешавад, ки ман мегӯм, ман вызов мепартом, меоям, ман қатиш суҳбат мекунам, ман қатиш барнома мекунам, ки аз тарафи муқобилам бояд таърих боша, яъне ки на ин ки ту бишиниву, бигем, ки ноид кунӣ, ноид куниву ва мардума сарша гиҷ куниву ягон дискуссияи таърихӣ набошад, ту бирой бирай. Ин таърих нест. Чизе ки дискуссия надора, ин таърих намешавад, ин фақат ноиталӣ мешавад. Умуман, барои ман аҷиб буд, ки мо, яъне 33 соли истиқлолияти мо, боз ҳам ноид дорем. Мо дар борае ки фардо чӣ созем гап занем, имрӯз мо чӣ созем, фардо чӣ созем, бас фардо зиндагии мо чӣ мешавад, яъне мо чӣ нақшаҳо кунем ва чӣ чизе ҳаст, ки барои мо ноқулай ҳаст ва мо ӯра бигирем, партоем, барҳало дар кор нест барои мо, дар зиндагии мо дар кор нест, дар ҳаёти мо дар кор нест. Умуман, барои мо ин чизо дар кор нест. Баъзе чизое аст, ки барои мо дар кор аст, ворид бояд кард. Яъне ин чизо чиё мебошад, бояд мо болои сари ин фикр кунем ва кор кунем. Умуман, дар ҷои и мо домулоҷон аст, Ҳайталиҷон аст, овардагием, дар ҳамун тамоми барномаҳо мебурорем, мешнонемаш ва ӯ чӣ кор мекуна? Ӯ мешина, ноид мекуна, ноид мекуна, ноид мекуна. Мора манголо задан, мора мега, Искандари Мақдунӣ зад, мега. Э, бача, ман ҳамур инсона таърихша гӯш карда истода ку, ман, бовар кунен, дар ҳайрат зада истодам, ки ин инсон чира нақл карда истодааст. Яъне ки ба гуфтаи ӯ, амун замони Искандари Мақудуниям и будааст, ё ки намедонам, бобои ҳами будааст ё аҷдодҳои и будааст. Бигем, ки эвача, Искандари Мақдунӣ, ки ӯ одам омад ё ки намедонам, дигар кас омад, ӯ замон замини Порс буд. Ва бигем, чӣ ба дигар порс аз ин чизо ноид намекунад? Фақат мора задан, мо азоб кашидем, Искандари Мақдунӣ омад, баъд аз ӯ омад инаи Тимур омад, мора зад. Баъд омад, инаиш омад, мора зад. Баъд омадан, мора инаиёш гирифтан. Э, бача, ту арӯс нести, тра иқа бигиранат, камтарак ҳушёр ша. Ё-моё, жизнь, ту чӣ мегӯй? Ту ҳамун инсона биқапем, биёре, ягон рӯз ман қатиш ай таърих суҳбат кунам, қатиш я баҳси таърихӣ кунам амура ва бишнонамаш, ҳам бифаҳмонам ам таъриха. Дар худаш меоя, дар ҳолате ки худаш да меоя ку: мо аз худи Ҳинд то Чин бисёр як давлати бузургӣ, бисёр як давлати бузурге доштем. Э, бача, ту аз Ҳинд то Чин ба килчав қалама рафтӣ, гирифтӣ уҷора, чӣ кор кардӣ? Ё ки уҷо гуфти ҳам гапо тура доира қати қабул кардан, биё гуфта. Худи ҳамин шаклёбии инсонҳоро аз асрҳое ки ӯ гуфта истодааст, ман аслан шаклёбии инсонҳоро, яъне шаклёбии давлатҳо ва то имрӯз, оддитарин чиз, мо дур намерем, то имрӯз шаклёбии давлатҳо аст, яъне чӣ хел ино метавонанд шакл ёбанд ва чӣ хел шакл ёфтанд ӯ замон. Хоб, ҳозир агар мо бигирем ҳамин худи ҳамин даъвогарора, мисоли инсонҳора, ҳар якташа бирем, генетикашон ҳар хел аст. Ҳамун замонам бигем ки дигаршам ва дигаршам ва ғайрашам чӣ кор мекарданд? Мегирифтанд, чанд ҷоҳоро мезаданд, мегирифтанд ва оҳиста оҳиста, бигем, поколение ӯ худошона чӣ мегуфтанд? Мисол, як поколение баъд мегуфтанд, ки хай, мо ҳамун форсем, мегуфтанд. Имрӯз ҳамун кора худи Тоҷикистон шакл дода истодааст. Барои чӣ? Барои он ки ана лақая ҳақ намета, оста-оста қалиға ҳақ намета, дигара ҳақ намета. Ҳама ё рафта бояд паспортошона тоҷикӣ кунанд, мактабҳои, бигем, тоҷикӣ бисозанд, мактаб иҷозат намета бисозанд, маданият намесозанд. Оста оста баъди, бигем, ки 50 сол баъд ягон қалиқ хича намега, ки ман қалиғам. Барои чӣ? Барое ки ҳозир кӯдакҳои мо, бигем, ки азбаски мактаб тоҷикӣ аст, ҳозир кӯдакҳои мо уже, бигем, намедонанд қалиқ чи аст. Ман мурдум ай гуфтара, қалиға фаҳмондана намедонанд. Барои чӣ? Барое ки як чиза фаҳмидану донистан бояд таърих ва тамаддун дошта бошад ва тамаддуни як каса ки нобуд кардӣ, ӯ инсон нобуд мешавад. Ва ин чиза дора Тоҷикистон алон карда истодааст, яъне шакл дода истодааст бо номи тоҷик, як давлат, як миллат шакл дода истодааст, ки дар ӯ дурун ҳазорҳо, ҳазорҳо дигар миллатҳо вуҷуд доранд. Барои ҳамун он замонам ҳамин замон буд, яъне ки ӯ замон боз сахттар буд. Як ҷора мегирифтанд, давлат ба номи шоҳ мешид. Бигем, агар худо умрим шоҳ дароз мекард, агар 100 сол, 200 сол ҳукмронӣ мекард, дар ӯ 100 сол, 200 сол ҳеҷ ка хича дигар миллат гуфтанда ҳақ надошт. Фақат мегуфт: «Ма аз ҳамун миллатам», яъне хича ҳамун миллат ҳисоб мекард, ҳамун шоҳ гуфтагӣ миллат ҳамин хел мешид. Барои ҳамоам агар ки мақидони комера гирифта боша ё ки трак коме гирифта боша ё фалониш коме гирифта боша, ту биё иҷа қатима, ма тра шаклёбии давлат, шаклёбии миллатҳо биё, ма чӣ хел ма тра исбот кунам битам, ки ин даъвое ки дорӣ, ҳама ино порсан, порсан мегӯ, ино бале, ино порс шидан ва ту ҳам порс шидӣ. Ту ҳам агар хел бигирем, хуни ту, бигем, ина суғдиё ҳам, бигем, ки имрӯз тоҷик шиданд. Хоб, самарқандиё тоҷик шиданд, бухорогиё тоҷик шиданд, имрӯз бадахшиё тоҷик шиданд. Иё 2,5-3 ҳазор сол таърихи нами муқими ҳами ҷара доштанд, ки иё аслан, бигем, ҳечира намешнохтанд. Не ки вақти номи тоҷика шакл доданд, ина устоста ина ё тоҷик шиданд. Имрӯз мегӯянд: «Мо тоҷикем», вале хечо намедонанд маънои тоҷика чи аст ва аз куҷо шакл ёфт, аз куҷо омад ин калима. Не ки остоста ино аз порс ба тоҷик шакл гирифтанд, ё аз суғдӣ ба тоҷик шакл гирифтанд, ё аз бадахшӣ ба тоҷик шакл гирифтанд, ё аз самарқандӣ, бухорогӣ ино ба тоҷик шакл гирифтанд. Яъне ин номи ки нами 500 сол, 600 сол мешавад, омадан дар ин шакл гирифтанд, гуфтанд: «Мо тоҷикем». Яъне ки нами хел, бигем, ки шаклёбиҳо буд. Агар ки ту надонӣ, ҳамун тарихдон. Дигар гуфт, ям гапо манзарат бисёр, ман манзарат мехоҳам. Дар куҷои як гуфт тирмиқ дидӣ, начаспохи, дигар ма бидам, гуфта бобои ма бида, отай ма бида. Определят ки кадомиши ту худатухи намешава. Аз Эрон тирмиқода бичаспӣ, иси бигардӣ, биёй то бигем ки дигар куҷое да як инсон буд, тирмиқ зур буд, тирмиқи уда бичаспӣ. Куҷое да инсон як давлат шакл дода буд, биёй тирмиқишда бичаспӣ, бигӯй бобои ма буд, ма азият кашидагим, ай дасти ма азият кашидагим. Оли бо аҷиб гапиш, як гапи зури дигаш барои ма и аст, ки мега, агар мо тоҷикҳо, мега, агар меистодем зидди ҳамун Искандари Мақдунӣ, мега, мо дунёро наҷот медодем. Мега, ёбаный жизнь, гуфтами, ба худо, патинкома гирифтам, гуфтам, ма тарк мекунам и дунёра. Она шобара, гуфтам, мегрезам ай дунё, нашид, гуфтам. Бо мегарда, мега ки агар мо, мега, Чингисхона агар ман мекардем, мо дунёро наҷот медодем. Чингисхон, мега, аввал омад мора зад, барои медонист ки, мега, мо ба қувват бидем, аввал мора зад. Мега, ёбаный в рот, ту таърих аз куҷо хондагӣ? Гуфтиам гапо, ту тариха китобша чапана қапида хондӣ, чӣ хеле хондӣ ту тарих, э бародарам? Ӯ аз куҷо шакл гирифт? Ҳамун Темурланг аз куҷо шакл гирифт? Ту историяи ӯро бихон, аз куҷо шакл гирифт ва чӣ қадар бад ӯ ба и минтақае ки ту зиндагӣ мекунӣ ё намедонам, хита дар ҳамун гуфти ҳам гапо ангурош мечаспонӣ тариха, ҳамон одамое ки зиндагӣ мекарданд дар ин минтақаҳо, ки омад ӯ чандта ҷора зад то ӯ вақта. Шумо имрӯз дунёро наҷот метем, мега. Е бача, астағфирулло бугӯ як бор, я мусулмон бош, як бор астағфирулло бугӯ. Барои ҳамо ино ҳамин тариха як хеле ки меёранд, як хеле ки месозанд, ино дар ҳама хичона мечаспонанд. Ози таърихи Суғдам ба хичон гирифтагиянд, таърихи Бадахшонам ба хичон гирифтагӣ ҳастанд, таърихи Бухорорам ба хид гирифта истоданд, таърихи намедонам Самарқандам ба хид гирифта истоданд, ки рабте ба ё надорад, рабте надора барои ёра. Бовар кунед, дӯстои азизам, ҳамин тозӣ мардум дар рабт надорад таърихи Самарқанду Бухоро, таърихи намедонам Шуғну Бадахшон, таърихи Суғду намедонам таърихи дигар рабт ба ё надорад. Не ки ё ҳамаи ҳамира зери по карда, мега ки ё таърих аз мо будан, мега, мо будем, ё мега, мо будем, мега. Э бача, ту вуҷуд надорӣ, бовар ки дар таърих абсолютно қуш нести, дар доляи таърих ҳамин тозиҳо абсолютно қуш нестанд. Масъалаи Суғд таърихаш алоҳида аст. Бигем, ҳатто ки Самарқанду Бухоро бо Суғд як набудан, ино инемиққа соло Суғд барои худаш алоҳида, мо бигем ки як система ва алоҳида як давлат буд, бигем, хато намекунем. Самарқанд алоҳида буд, Бухоро алоҳида буд. Бо дур намерем. Ҳоли мо мегӯем ки Самарқанду Бухоро мисли ҳам Маккаву Мадина, гуфтагӣ вори осон мешава. Макка дигар аст, Мадина дигар аст. Мисли ҳамун Самарқанд алоҳида буд шоҳигариш, Бухоро алоҳида буд. Иё ҳаму коротко, чётко мекунанд, меёранд, ҳамта мечаспонанаш, ҳам кӯшиш мекунанд ки ҳамта тез биган ҳами гапа, ки ҳеҷ ка хит накунада чӣ гап шида истодааст. Ман инора ҳамаша хонда истодам, ай як лавку шаву рӯз, бовар ки, тамоми историяра ман нам гарантия метам, ягон тозида рабт надора история, ягон тозида. На историяи Самарқанд рабт дора, на историяи Бухоро рабт дора, на историяи Суғд дар шумо рабт дора, на историяи, бигем ки, ягон история рабте ба шумо надора, нест, аз шумо нест историё. Чӣ кор мекунед хитона тиқида? Мо ягон ҷо ту набудӣ. Се, севним ҳазор сол мешава ки, бигем, Самарқанду Бухоро, бигем, дувним, 3 ҳазор сол мешава. Суғд Мефаҳмед? Яъне ки история ё аст. Ино аслан дигар генетикаанд, ё генетически ё дигар инсонҳо ҳастанд. Бай қари забонаш бигем, ки забони лаҳҷае бигем, ҳамун ки худат гап мезанӣ, ки гап задан ин маъноеро надорад. Бои лаҳҷа гап задан дига як бошед, тамом. Дига не, инамтар гап мезана, не, итари нест. Лаҳҷаш баташид, гапаш баташид, и маъноеро надорад, бигем, ки ин чӣ бошад. Ҳамун шаб як таърихшиноси дигара чӣ кардам, 500-та сухани ҷопонӣ, 500-та гап точь-в-точь гапҳои туркӣ будааст. 500 калима, яъне ки 500 чиз точь-в-точь туркида будааст. Ҳамин туғри мегирифтааст, ҳамин туркзабонода. Яъне кадомиш қазоқида монандӣ мекуна, қазоқидам ҳамун чиз ҳамун хел меган. Кадомиш, бигем, ки монголида монанд мекуна, мисол гирем, ҳамун чиза ҳамун хел меган. Кадомиш, бигем, узбекида монандӣ мекуна. Яъне ки ҳамун туркида 500 калима ёфтагиян, овардагиян, навиштагиян. Ки мисол мегирем, биёнам, имрӯза ози порсӣ ки ҳарф задистем, мо гуфтаистем, мисол, санг. Агар ки санг биган, мисол, ҳамун ҷопонидам ҳамин санг, ҳамун санг ҳамун маънора мета ва ҳамун, бигем, чиз будааст. Мисол, қулух ё намедонам, оҳан, хеле чизое ки ҳаст, 500 предмете ки, калимае ки ҳаст, ҳамун маъно мета. Дар ҳамин, бигем, ки дар олами туркӣ низ ҳамун маънора мета. Баъд чӣ мо бихезем, бигем, ё намедонам, ҷопониё бихезам, бигӯянд, ки туркӣ забони мо аст. Яъне бихезам, бигӯянд, ки туркӣ забони мо аст, мо 500 калима монандӣ дорем қатъи ино, ҳами хеле бигӯям. Ё турк бихеза, бигӯя, ҷопонӣ аз мо аст, ки барое ки 500-та калима мо монандӣ дорем, дар олами тари чиз нест. Ҳами хеле бигем. Яъне ин ахмақист, ки вақте ки забонат монандӣ кард, ту бихезӣ, бигӯй, ки ози ман ҳаму ҳастам. Ё ки, бигем, бисёре давлатҳои аврупоӣ забоношон иш ба иш монандӣ дорад. Вақте ки, бигем, як ҷода ки шиштӣ, як ҷода наздик шидӣ ё як ҷода торговля кардӣ, доду гирифт кардӣ, оста оста забонҳо, баъзан калимаҳо шакл мегирад. Ҳамун инсоне ки ҳам торихдон аст, ман бешӯхӣ мехоҳам қатъи ҳама як бор дебати торих бибурам ва, бигем, ки намхе ҳуй кунам, қафоша дар майдон монам, ки бугум: «Эй инсон, шумо одурачить кардестен инаи мардума, шумо инаи мардумаку фанд кардестен, дурӯғ карда истоден. Ӯ китобое ки шумо навиштен, дурӯғ аст. Фақат ҷойҳое ки инам хеле плюс гирифтена ва бо худтон дар рабт доден, навиштен, ки шумо дар дахл надорад. Ман ҳазорта источник меорам аз, бигем, араб, аз ҳинду, аз Тибет, аз Хитой, аз, бигем, ки Аврупо, аз тамоми ҷо меорам источнике ки аз худи форс меорам, источнике ки мемонам дар пешаш, намеора, ҳамаи гапошон дурӯғ мебирояд, ҳамаи гапошон дурӯғ аст. Факт қатъи ма далел меорам, дурӯғ. Иё фақат ҳамо урус қатъи ҳамкорӣ кардагӣ ҳастанд. Вот это урус, ҳамаи ҳами тариха аз урус мегиранд. Урус барои ҳам иғво дохтан, ҳами чизора иша ба иш душман кардан, ҳами кора кардагӣ аст. Барои ҳам иёра як тараф мемонем. Умуман, чеме ки ҳамин қадар, бигем, ҳамун инами шишта румолча партофта гирья карданда, имрӯз 33 сол мо мустақил ҳастем, 33 сол мешавад. Мо чӣ кор кардем дар 33 сол? Ҷанги шаҳрвандӣ дар Тоҷикистон шид, ҳам хел аст. Хестан, гуфтанд, ки моро узбако омадан киштанд. Агар узбако тоҷика мекишт, дар тай фукуш вилояти Суғд истодагӣ буд, чӣ ба ёра накишт? Чӣ ба ҳо ӯ тараф рафта, о ғарму ӯ тараф рафта, Афғонистон, границаи Афғонистон да рафта, узбек уҷа рафта тоҷик кишт? Дар ҳолате ки агар узбек тоҷик бад медиду тоҷик киштанӣ мебуд, дар тай фукуш вилояти Суғд истодагӣ аст. И тараф Панҷакент қати сарҳад аст, и тараф, ин тараф Регар, Душанбе қати. Чӣ ба иҷора накишти? Имина, имина уҷа рафт кишт. Аз куҷо мегирем? Аз куҷо мегирен и дурӯғора? Ман бовар кунем ку, ман ҳамин инсонҳоро мегӯм, дурӯғгӯ ҳастанд, ино шайтон ҳастанд, ино аферист ҳастанд, ино кӯшиш мекунанд, ки табиати мардуми Осиёи Миёнара, чӣ бигем, порсӣ бошад, чӣ туркӣ бошад, инора ҷанг бидозанд. Хичон аз ким куҷо шида ҷанг бидозанд, баъд бигем, болои сари ино ҳукумат кунанд. Имрӯза ҳукуматам айнан анам хел шакл ёфта истодааст. Ман дар ҷое надидам, аз таърихи Темур, аз таърихи намедонам дигар, аз таърихи фалонӣ, ки касе суғдӣ ё бадахшонӣ мисли ҳамин чор бардазода ноид карда гап зада бошад. Ҳеҷ кадоми ино ноид намекунанда. Як бадахшониро биёрен, инами таърихда ноид карда бошад, ки мо фалон буда, фалон буда, азоб кашидем, фалон кардем, дигар кардем. Биёр, як суғдиро биёр, ки ноид карда боша аз ҳамин таърихҳо. Нест, намеёвӣ. Ма ҳами қадар мековум, надидам, ки инами чизо боша. Не ки инами чор бардазодаҳо доим доранд ноид мекунанд, доимо бигем, ки инами ҷанг медозанд байни порсу турку. Ман барои ҳамон ӯ рӯз гуфтам, ки бояд мо инора генетикаша муайян кунем. Генетика ё аз ӯ тараф мебирояд, аз насли ино, аз насли Осиёи Миёна нестанд. Генетикаи ино аз генетикаи Осиёи Миёна нест. Фарқ надорад, чӣ турк бошад, чӣ бигем, суғдӣ бошад, чӣ бадахшӣ бошад, чӣ бухорогӣ бошад, яъне ки аз ин хунҳо намебироянд ино, генетикашон аз ин генетика нест. Ман барои ҳамон гуфтем, ки бояд дар паспортҳо мо генетикара бизанем. Генетика ё аз қумзоро аст. Ман ира ростша мегӯм. Барои ҳамон ино доранд кӯшиш мекунанд ин мардума дар байнаш ҳам фақат ҷанг бидозаву ҷанг бидозаву ҷанг бидоза. Бибинед, дӯстои азиз, ман доимо дар бораи ояндаи Тоҷикистон фикр мекунам, ки бояд мо чӣ кор кунем дар ҳамин оянда дар Тоҷикистон, бояд мо чӣ кор кунем ояндаи ҳамин Тоҷикистонда. Хоб, ман шахсан, агар бигем, ки қудрат дар дасти, мисол, бизана, командаи манда бизана, ман куллан ҳарбиро бекор мекунам. Аввалин чизе, ки бекор мекунам, ҳарбӣ. Дуюмин чизе, ки бекор мекунам, зиндон. Яъне зиндон гуфтани чиз дар Тоҷикистон намешавад, ҳарбӣ гуфтани чизам дар Тоҷикистон намешавад. Яъне ҳатмӣ бояд, ки ҳамон инами гудаки 18-солара ба қапиолю айхов сер накард, нав кайфи хови ӯ аст, ӯра бари 2 сол бигем, мучить кунӣ, нервиҳои ӯра, асаби ӯра ҷазир кунӣ. Ӯ гудак бояд як айни 18-солагиш аст да, айни бигем, наму кайф карда бояд хов куна, кайф карда бихеза, аз души айзи баҳра бигирада. Ҳаму гил чӣ хеле ҳаму шукуфтагиш дар баҳра мегира, замони шукуфтагии ҷавон аст, ӯра мебаранд, мезананд, мезананд, мезананд 2 сол. Гуфт чи ҳамун гапҳо, ки майбиш мекунад. Бароям ман шахсан, бигем, ки аз байн мебурдум ҳарбира. Ман ҳарбира договорной мекардам, яъне контракт. Контракт, ҳарбӣ контрактӣ мешид ва ҳар инсон новобаста аз синну солаш, бигем, меомад, контракт мекард. Як сол хоҳа як сол, 2 сол хоҳа 2 сол, 3 сол хоҳа 3 сол, 5 сол хоҳа 5 сол контракт қати хизмат мекунад, ойлик мегирад. Яъне ойлик аз минималӣ то, бигем, максималира ойлик мешавад. Ҳарбӣ, ки 18-сола бачара бурдан, яъне ҳатмӣ кардан, ман ҳатмӣ будани ҳарбира бекор мекардам, зиндонам бекор мекардам, зиндоно бекор мешиданд. Фақат ам як чандта, бигем, як дона, шояд ду дона зиндон, ӯам исправительный центр мешид, ӯам дар дохилиш ҳатман ягон завод, фабрика, ягон чиз сохта мешид, мактабо сохта мешид, касбомӯзӣ сохта мешид. Дигар, бигем, фақат ҳамон Ҳатмӣ мекардам, ки мисол як одам ҷиноят кард, 5 сол мисол ӯро зиндон намекунӣ ва 5 сол дар як ҷои корое, ки бигем, вазминтар аст, дигар ҷо аст, 5 сол ӯро ҳатмӣ мекунӣ, ки ҳамунҷа бирава, кор куна, маҷбурӣ ойликша мегира, не ки кор мекуна. Баъди уҷара вайрон куна, агар мисол бояд этап набошада, аввал як сабук, агар ки ӯро вайрон кард, баъд қиинтараш, аз ӯ ки вайрон кард, қиинтар, аз ӯ вайрон кард, бо қиинтар. Мисол гирем, ҳамун як системае месохтам, ки ҳамун инсон аз ҷиноят кардан битарса. Барои чӣ? Барои он ки ҷиноят ки кард, дар ҷони худаш қиин шидан мегирад, кораш қиин мешава, вақташ қиин мешава ва ғайра, ва ғайра, ва ғайра, чизош қиинтар мешава. Аҳози зиндон кардан, зиндониёро пурсед, мисол мегирам, мега: «Ай волияда хуб нестаам беранда», мега, «ҳаминҷо отдых мекунӣ, мезанӣ, китоб мехонӣ, сигаретат омадестай, носат омадестай, се вақт авқотат омадестай, ҳамаи чиз ништякай». Яъне ки курорт аст дози барои баъзеоша, барои ҳам сумдору дигар дигар ҷинояткорода, баъзеошта мисол мекунад, курорт аст барои, отдых аст барои ҳамун. Ман зиндон аз байн мебурдум, хизмат мебурдани хизмат аз байн мебурдум, яъне ки ин чизоро полный рост категория ман мекардам, набояд ин чизо ҳатмӣ боша. Ва дуюмин чизе, ки биромадани хориҷҳо, мисол гирем, ин чизо бисёр контролша сахт мекардам. Дар ҳар ҷое ки, мисол гирем, як намоянда боша, ягон фирма боша, фақат бояд тоҷик бирава, фирмаи тоҷикида кор кунад, тоҷикистонӣ, яъне набояд, бигем, фирмаи тоҷикистониё боша, ширкатҳо бояд бирава, ҳамунҷо кор кунад. Ҳар як тоҷик, як тоҷикистоние ки як тоҷикистонии дигара кидать мекунад ё пулша медизда ё дигар кор мекунад ва ғайра кор, ӯра бигем, ки ҳамун дигар аз Тоҷикистон, барои биромадан аз Тоҷикистон маҳдуд мекунем биромаданша, тамом. Барои паспорти хориҷӣ, дигар чизо дода намешавад ва, бигем, барои ӯ билетҳо фурӯхта намешавад, дигар чизо, номаш списка намезана, ӯ дигар намебирояд. Яъне бадтарин наказание барои ӯ, ки 5 сол, 6 сол ё ки то 7 сола, то 6 сола ӯро аз Тоҷикистон биромадани намемонӣ, халос. Яъне меёриш Тоҷикистон, барое ки як каса кидать кард, ӯро дар ҳам Тоҷикистон дар ягон ҷо кор дамемониш, дигар ӯро биромадани намемонӣ аз Тоҷикистон, тамом. Ту инамҷа биши, василӣ намераи дигарта, барое ки дар хориҷ ту обрӯи миллата мерезонӣ. Яъне бисёр як командаҳои зур ташкил мекардам, чӣ дар берун, чӣ дар дурун боша, бояд ҳам командаҳои жёсткий, бигем, ки ташкил мекардам. Хусусан уровени правитель даку смертный казнь мемондам. Уровени правитель, ҳукмроно нам хеле лишний хиёнат кард дар миллат, ӯ диге хиёнат бахшиданӣ нест. Ҷошта, бигем, ки ӯро ҳамун василиш мекардам. Реально ман ҳам хел қонун қабул мекардам. Агар ки хидмам ягон ҷиноят кунам, ягон вайрон кардам, гуфти ҳам гапо, ну вобаста чиз аст, бояд васили, гуфти ҳам гапо, и дигар, бигем, бахшиданӣ набошад. Ва инсонҳое ки, бигем, дар зинаҳои поёну дигар дигар чизо ҳастанд ва, бигем, автоматӣ агар ки ҷиноят кард, автоматӣ аз кор, бигем, гирифта мешавад. Ҳаёте дода, ҳаёте дора, ӯ инсонҳо дар руководящий пост дигар кор намекард, яъне тамом. Яъне инсон чӣ хел аст? Нами як нарушение вазмин кини, правата лишать мекунанд ку, мисол ҳам хел боша, праваи ӯра дар руководящий пост кор кардан бояд, бигем, ки категория бояд манъ шавад. Ӯ дигар ҳаёте дора, ӯ набояд кор кунад дар пости, бигем, ҳукмронӣ, раис будан, намедонам, директор будан, як фирмада, як заводда. Ин чиза категория маҳкамаш мекунӣ, ӯ ҳақ надора ин корро карданда. Барои чӣ? Барои он ки, яъне, ҳамин хел рид доверияда ӯ кӯшиш кард, ки мардума зери по кунад. Яъне и хеле инсонҳоро маҳрум мекунӣ, ки дигар раҳбар нашаванд. Полный рост ай решаш маҳрум кардам. Яъне ман 1 миллион барномаҳо дорам, 1 миллион ниятҳо дорам дар ин ватан, ки бояд мо, бигем, жёстко бояд ин чиза, бигем, бигирем. Ва дар биромада дар телевизор тариха ноид карда шиштан. Ва дигар дигар чизо. Ин чизо ҳама запрет мешавад. Ё биромада, намедонам, қолалло, қола Расулулло гуфта шиштани тариё запрет, категорически запрет. Мусулмонӣ, намозта дар хонат бихон. Рӯзи ҷумъа марҳамат, бибиро бихон. Рӯзи ҷумъа рӯзи истироҳат, рӯзи якшанбе кор. Мардум овоз намемонем, мардум овоз кунад. Рӯзи ҷумъара истироҳат мегиранд ё рӯзи якшанбера, мардум овоз мемонанд ва овоз мегиранд. Ва бигем, ки ҳамин масъалара мо бояд мардум қатъиёро ҳал кунем, чем ӯе ки дар телевизору дар Ютуб меброяну, намедонам, мора задан, мора задан, мора вертишка қатъӣ задан, мора баъди иҷа омадан, иҷа задан, итари кардан, мора итари. Яъне ин чизо набояд хеле бошад. Конкретно, чётко и ясно торих гап заданӣ, гуфтанӣ ториха гап нест. Ма муқобилат кадом як гап заданӣ, мангола гап мезанӣ, ман мангола меёрам, дар муқобилат мешинонам, бишқатиш дискуссия. Агар ӯ қадар желание кашидеста боша, ҳамин хитта жертва кардан да, марҳамат, бибиро бик. Факт, аснод, далел қатӣ. Ман ҳаму дӯстодам мегӯм, ки дӯсто, агар чизера гуфтанӣ ҳастен, яъне ки аснодтон боша, баген. Агар набоша, хитона ғам натен, илтимос. Ягон ай телевизор шинавиден, аз Ютуб шинавиден, ай даҳани як каси дигар шинавидагӣ ҳастен, хито нахонден, ҳамун манбаша намедонем, куҷо ҳаст, аз куҷо гирифтени гапа, кӣ гуфтагӣ аст, хоҳиш мекунам, хитона хе овора накунем. Яъне ин як воқеи хитона ку позор мекунем, мефаҳмед? Хитона позор мекунем. Дар ҳамин чиз кӯшиш кунем, позор накунем. Ҳар инсоне ки бовар ка, обрӯи, бигем, ки ҳамин Тоҷикистон дар ҳамқа доғ мерасона ку, бигем, ки ӯра меорем, дигар аз телефонам маҳрум мекунем. Яъне бояд нам хеле строгий бошем да. Через телефон ягон чизои лишний барои обрӯи миллат, ягон чизе ки ҳаст, меброра, ӯра полный аз телефон маҳрум мекунем, тамом. Ӯ дигар телефон қапидан дар дасташ, истифода бурдани телефона полный маҳдуд мешавад. Як муайян, мисол, як сол, 2 сол, 3 сол, баъд ю бо, бигем, муҳлати, бигем, ки ҳамун испытательный срок дода мешавад. Агар ки се бор ҳамун қилиқша карда, барои обрӯи ватан аст, ҳар хел чизое ки дар интернет меброра, намедонам, ё ки дар интернет мешина, дар уҷа Тикток да э май най най най, намедонам, айма сирхай, айма сафедай, айма ияй, айма уай, категорически телефон маҳрум, категорически. Ӯ инсонҳо дигар дар дастошон телефон намеқапанд полный рӯз. Агар ки қапидан, чизи дигар бировардан, баъд идаф бо ҷазош сахттар мешавад болошта. Яъне маҳрум кардан бояд. Мо инсонҳоро набояд барем, фақат зиндон кунему, тирма кунему, хизмат барему, бизанему, бикушем. Не, мо инсонро бояд маҳдудиятҳо қатъӣ бояд контроль кунем, бояд маҳдудият қатъӣ. Телефон қатъи ҷиноят кард, телефона маҳдуд мекунем, аз дасташ мегирем, ба номи ӯ симкарта фурӯхта намешава, ягон чиз карда намешава, списка да мезана, иҷозаи телефон истифода бурдан надорад, интернет, пинтернет, ҳичи дар ин инсон фурӯхта намешавад, тамом. Агар аз каси дига гирифт, истифода бурд, ӯ ҷош да, бигем, ки чӣ мешавад? Ҳамун ӯ инсоне ки дари телефон дод барои истифода бурдан, ӯ ҳам муваққатӣ маҳдуд мешавад ва ин ҷазош бо болотар мерава, мегирад. Яъне бояд мо ҳам чётко, бигем, программа кор кунем, то ки нахеле дар Тикток бояд нашинан, об барои обрӯи тоҷик, намедонам, бигем, ки дигар намефаҳми ёра инами. Бале, бале, гестапо. Яъне ки аз нигоҳи худат агар гестапо боша, бояд гестапо боша. Барои мара обрӯи миллат, обрӯи ватанам муҳимтар аст. Агар ки барои худат ки ин чизо гестапо боша, ӯ дигар фикру назари худ аст. Барои хусусан инсоне ки номус дора, инсоне ки номус дора, ӯ инсон барои обрӯи ватанаш, бигем, ки бисёр чиза меқапад. Имрӯз дар дунё мо шарманда шида истодем, якеш ҳамин аст. Мисол, ҷавонҳо мераванд дар хориҷ, якдигар қатъи корчакашиву дигар чӣ мекунанд. Байни Тоҷикистон, тоҷикистонӣ, тоҷикистонӣ қатӣ бояд ӯро обратно Тоҷикистон биёри, запрет кунӣ хориҷ биромадана. Дар хориҷ биромад, ягон қилиқи безеб кард, бояд запрет кунӣ ӯро хориҷ бироиша. Тамом, Тоҷикистон 5 сол, 4 сол, 3 сол запрет бизанӣ, дар Тоҷикистон ӯ биромада натонад. Барои чӣ? Барое ки дар хориҷ, яъне ки коре кард, ки дар шаъни шарафи тоҷикистонӣ доғ зад. Фаҳмидӣ? Бояд ине хел масъаларо кор кунем. Барои аммо агар ки мо ин масъалаҳо қатъи оянда ният дорем кор карданда, албатта ки бигем, аммо бигем ки уша намедонем, агар умр номардӣ накуна, рафтем то уҷара, жёстко мегирем. Телефон, full интернет, бигем ки скорости, беҳтарин скорость, шароитҳо ҳама қишлоқҳода, бигем, бештар шароитҳо сохта мешавад, на ин ки мардум, бигем, яъне имрӯз ман як рӯзам гуфта будам, ки мо бигем ки шаҳр надорем, гуфтам. Якду бародар: «Чӣ хел мо шаҳр надорем?» — гуфт. Ман гуфтам: «Домои баланд этаж ин маънои шаҳра надорад, ира метавонӣ дар ҳар ҷо бисозӣ. Аммо вақте ки мо маданияти шаҳрнишинӣ надорем, мо шаҳр надорем, барое ки мо маданияти шаҳрнишинӣ надорем». Мисол, аз қишлоқ, агар қишлоқ бирем, мисол, ман худам як фарзанди қишлоқ ҳастам. Мо қалғо дар кӯҳҳо бештар зиндагӣ мекунем. Аммо ӯ тарафи сояи ғор, бигем, ӯ тарафаш қишлоқ, ай тарафаш қишлоқ, масофаш хеле дроз аст. Замоне ки мешавад, телефони чиз набуд, чӣ кор мекардем? Ё ки ҳамун сой рафтагӣ боша, агар о поёнда қишлоқ боша, ӯ қишлоқ мешнавад, садо қатӣ, эхо қатӣ ҳамҷо меравад. Мо ҳамира истифода мебурдем: «Фалони», айҷа бо ӯ гӯш мекард, ки чӣ гуфтист, омад гапш, бо айси ҷавоб медод, бо айси мен қоим кӯрмадӣ. Гӯш мекард, садо мерафт, эхо ба гӯши ӯро: «Қоин ана қирди нарига». Ҳами эхо қати якдигар ҳоваз гап мезаданда. Ё ки ӯ тарафи нари бет, бери бет мега, ӯ тарафи тараф, ай тараф, ӯ тараф да шиштага, ҳавлишда чой хӯрдеса, ӯ ҳам ҳавлишда чой хӯрдеса, приблизительно метовад, ки мобайна ки дарай ӯ тарафша ҳамҷош гапша мега. Имрӯз ҳамин маданият дар шаҳр ҳам аст, ҳамин чизо дар шаҳр аст. Ӯ, бигем, ором гап задан, аз и дом ба ӯ дом вағас мекуна, гап мезана, ай лави кӯча ӯ лави кӯчада вағас мекуна, гап мезана. Мисол мегирем да. Барои ҳамон ман гуфтам, ки мо шаҳр надорем. Аҷибише аст, ки мо шаҳрам биёем, ҳамун як маданияте, бигем, қишлоқӣ қатъи зиндагӣ дорем ва қишлоқ ҳам равем, маданияти ҳам шаҳримон қатъи зиндагӣ дорем. Яъне ҳардуш як аст, мо иҷа ҷудо карда наметонем. Мутаассифона, мо наметонем ҷудо карда. Яъне мо як общий маданияте дорем, ки дар шаҳрам ҳам хел зиндагӣ мекунем, дар қишлоқам ҳам хел зиндагӣ мекунем. Дар кӯча туф кардан, семечка чоқида пуф кардан, носа кашида пич кардан, любой ҷо, боло ӯ гилай, уҷа намедонам, алафаю, фарқ надорам, носа кашидам мекамса, оврор мега, бо ова мегира, бо ғул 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 мега, мега. У тараф бо исра нигоҳ мекуна, ягон ки омадеста боша, ғул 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 мега и тараф. Яъне ки нест, культура нест, культураи шаҳр надорем мо. Мо маданияти шаҳрнишинӣ надорем. Барои ҳам мо наметонем бигем, мо шаҳр дорем. Мо ҳам домои баландэтажа дорем, бо маданияти қишлоқимон зиндагӣ дорем. Бояд ин чизоро мо контроль кунем, бояд ин чизоро тамиз кунем. Барои чи ин чизо бисёр рушд кард, рафт, хусусан дар пойтахт? Барое ки хеле Эмомалӣ Раҳмон, бигем, як бачаи қишлоқ аст, як, бигем, ҳамо бачаҳои дараода калон шудагӣ аст. Ҳам ӯ тараф, ай тараф «Эмомалӣ» мегуфтанд, «Эмомалӣ айсо» мегуфтанд, «Тоҷик» мегуфтанд, «Yugur baqa, qo'ylarni qaytar», tojik ира сир мекардан. Ҳам хеле калон шудагӣ ҳастӣ. И да нормал аст, и дар назараш наметова, и намега, ки бес мо маданиятора бояд, культурара ҷидо кунем. Имрӯз мисол гирем, ҳамо сеюм линия, чорум линияда истода, пробка шида истодан. Яъне ки ин маданияти шаҳрнишинӣ нест. Шаҳрнишин наиҷа биен, культурара бибинем, культура чётко, линейка қати, ҷадвал қати аст. Ҳами ҷарам ҳаму омадагиҳо аз ҳаму тарафҳои хидмонскиё, гуфти ҳаму Усмон, ҳаму хидмонскиё инами ҷам ҳаму кора кардестанд. Сеюм линияда местанд, дуюм линияда местанд, фарқ надорад, запрещено ам боша, местанд, ана я полоса м боша, бигем, местанд, фарқ надорад, пробка мешава, намешава, местанд, любой кор оклен мегирад, местанд. Яъне ки ҳам хидмонский ҷорам ҷазир кардана, мо бигем, ки ҳамун нормошона, нормаи шаҳр, маданияти шаҳрнишинира вайрон кардана камкам, бигем, сар кардистем. Хулас, қурбони чашмои ҳар яктатон, чёрный глаза тон. Бояд ки мо ин чизоро рамз кунем, тоза кунем, бояд культура кунем. Мо кино дорем, театр дорем. Набояд ҳар як ахмақе ки телефон дар дасташ ғалтиду, артисту актёр шавад. Яъне ки ин чизора ура чӣ кор карда, ура запрет монду, телефон ай даст гирифтан дар кор аст. Яъне чизе нест, ки фарҳанги миллат, бигем, дуруни интернет да тову бухра бигарда, ё Қадами Қурбонат, ё дигарат, ё дигарат, ин клоуниву и чизо. Қадами Қурбон як клоунӣ мекунад, дар туи запрет чӣ мемонӣ? Ӯ ҳаёте дора, суруд намехона, мисол. Ман, яъне ки бояд як чорчӯба боша. Агар ки аз ҳамин чорчӯба, аз қолаб ки биромадӣ, ман запрет, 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 запрет. Яъне ки и чизо аст, я запрет дар ҳаёти ӯ нест, запрет дар ҳамун кор, ҳамун чизо. Ӯро бояд сразу: давай, ту бира деҳқонӣ так, телефон мумкин нест туда. Ягон чизе набирояд, ки барои паст кардани ғурури миллат боша, номи миллат боша. Дар унаву ҳолат мо метавонем, ки оҳиста, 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 бигем, ки чӣ кор кунем, яъне ки номуси миллата ҳифз кунем, номи миллата ҳифз кунем, номи сарзамина ҳифз кунем. Имрӯз интернета ҳуи ки Тоҷикистон бизаку, намедонам, Матин, Мугамбо, Ҷеки Чан, Чарли Чапи, и худошона чӣ номи омадааст. Э, ман ё чӣ қилиқу аст? Э, гуфтиам, худо раҳматӣ, бобин, бачам, и чӣ кунтегӣ аст, и чӣ кунтегӣ аст? Ёра съёмка када мондести, ки ёра иҷозат додисте? Оянда ё ҳама запрет мешавад, ҳама удалить мешава, ҳама гирифта мешава, ҳама запрет мешава. На, и хел намешава, ки то бибирои, гуфтиам, гапо хита Мугамбову Матини, Ҷекичану ӯ туёе ки ӯ рақсое ки кадену туёра монден, ҳамаи ё тоза мешава, ҳамаш, ҳамаш, соҳибош қати, каналош қати, бировардагиёш қати, ҳама ё тоза мешава. Ва ҳар инсоное ки ҳамин чизо да саҳм дора, аз телефон муваққатӣ яксола, 2 сола, 3 сола маҳдудият мегиранд, ки ӯ телефон истифода бурда наметавонад, телефон истифода бурда наметавонад. Яъне ки бояд мо бигем, ҳаст барнома кор карданда. Ау тарихдони мо шиштааст дар ҷое, ки ячи пешниҳод куна, я давлата пешравида. Мора Чингиз омад, зад, мора Искандари Мақдунӣ омад, зад, мора Амир Темур омад, зад, мора қарахониё омадан, задан. Ато ки қарахониё қалақ год и гуфтанд, дух намекунанд, ами ториха и қадар пинҳон мекунанд, тов метаванд, ами кӯшиш мекунанда. Не, мо ин чизоро аз байн мегирем. Торих гуфтанӣ, гап заданӣ, ториха бо аснодот меёй, бо аснодош дига кас мея, ҳартона дебат мебарорем. Гап зад ку, пешишда гап зад, на ауҷа шишта гап назад, пешишда биши, гап зад, қатиш баҳс кард. Яъне бояд ин масъалаи ҳамин баҳсҳои торихиро бояд мо масъалаи уровень и, бигем, ки телевизиониш кунем. Агар баҳс карданӣ боша, дигар инсони ӯ тарафам таклиф карда, телевизионӣ кунем, пусть мардум бибинанд, ибрат бигиранд, ку то куҷо инам дурӯғ мега, то куҷо рост мега. Ва экспертизаҳо қати факту мо надорем. Ҳамун чизе, ки имрӯз барои Тоҷикистон ма гуфтам ку рӯзам, ки занакор омадан, шикамошона чок кардан, қабрғошона шикастани, калошона бридан, то имрӯз археологҳо наёфтанд ҳамун хел зане, ки бигем, қабрғош шикастагӣ, калош бридагӣ. Бигем, ки археологҳо то имрӯз ягон устухони зан ҳамун намуд ёфтагӣ нестанд. Яъне мард ёфтагӣ ҳастанд, экспертиза кардан генетикӣ, мард ҳаст, аммо зан нест. Ин максимал дурӯғ биромада истодааст гапаш, яъне ки максимал. Аммо одаме, ки, бигем, фамилияи маро истифода мебарӣ, бигем, намедонам, аз ҳар тараф бошӣ, чи аз ӯ тараф бошӣ, чи аз ин тараф бошӣ, бигем, ин муҳим нест. Ҳамун, бигем, ки ана ҳар чизе ки аст, ҳамун ном, фамилияи хита бинавису. Қадар ғайрат дорӣ, мардак дорӣ, мардак ҳастӣ ё занак ҳастӣ, намедонам, ё ки қадар номус дорӣ худат, бигем, агар ки ҳамун ҳаромзода набошӣ, аз оби ҳаром нашида бошӣ, пас ҳамун номи хита бинавис, биё, савол бите, саволода ҷавоб метам. Аммо ту чӣ кор мекунӣ? Номи мара, фамилияи мара истифода мебарӣ. Охи худат ку дар никоҳи ман нестӣ. Яъне ин чӣ беғайратист? Фамилия, номи мара истифода бурдан чӣ беғайратист? Боз, бигем, ба таҳқир менависӣ. Ин, бигем, я ҳаромзода буданта нишон мета. И ҳамун бобои худат, ба фикрам, аз ҳамун ким ки ҷоҳо омадагӣ, насли ҳаму ҳастӣ. Яъне ки шумо ҳамун насли ҳароме ҳастен, ки фақат туҳмат, инам хеле корҳои ғараз мекунем. Баъд аз ӯ ман, бигем, ки ту бар инам хеле инсонҳоро ман блок мекунам, барое ки манда номи мара истифода набар. Номи худат қатӣ биё, номи отат қатӣ, номи очат қатӣ биё, марҳамат, бинавис, дилхоҳ чиста бинавис, ҳеҷ катра блок намекунад ва савол бите, ҷавоб метам. Аммо ин амуд, бигем, ки ту бар ин ҳаромзода қатӣ ман нестои тай гап задан, ки ном ё фамилияи мара истифода мебарӣ. Ва дуюм чиз, анамин чизҳое, ки, бигем, ном, фамилия як кас дигара истифода мебаранд, бигем, бояд не чизҳорам жёстко контроль кардан дар кор аст. Яъне агар мо оянда номуси миллат ва нанги миллат, намедонам, агар бихоҳем, ки қадр дошта бошем дар пеши чор инсон, номуси Тоҷикистон агар бихоҳем, бояд мо ин чизҳоро аз чор тараф жёстко контроль да бигирем. Оянда барномаҳо ҳаст, мо ноид намекунем. Ва агар ҳамун инсон, бозам мегӯм, ки агар тайёр бошад таърих да гап заданда, хоҳа дар канали худаш, хоҳа дар канали ман, бигем, ҳамун одам қатъӣ бо факт, ҳуҷҷат, далелош қатъӣ гап мезанам, ки дурӯғ мега, шайтон ҳаст ва, бигем, ки фақат дар торих кӯшиш мекунад, ки жертва кунад худша, ки мора и заду, ӯ заду, и кади, не кади, намедонам. Агар мо мангола пеша мегирифтем, мо дунёро наҷот медодем. Агар мо, мега, пеши агар кира мегирифтем, Искандара мегирифтем, Искандари Мақдунира, мо, мега, дунёро наҷот медодем, дунёра. 33 сол ши дар ватанат свет нест, э дунё наҷотте. 33 сол шид, ватанада отопление нест, э дунё наҷотте. Ира дар сари тура на Искандар када истодааст, на, бигем, Чингизхони кора када истодааст, на, бигем, Тимури кора карда истодааст, Амир Тимур, на муғули кора карда истодааст, на манголи кора карда истодааст. Дар ҳаққат дар ватани ти соҳибистиқлолӣ, чор тарафат маҳкам аст. 33 сол мешавад, свет надорӣ, 33 сол мешавад, отопление надорӣ, 33 сол мешавад, зану мардат ғулом шидагӣ аст. Ту аз куҷо, аз Македонӣ гап задести? Тайфукта нигоҳ колӣ. Оё иёра Искандари Мақедонӣ свет иёра фурӯхта истодааст? Оё иёра Амир Темур Москва бурда ғулом карда истодааст, бесоҳиб карди миллата? Оё Чингизхон ёда ови гарм надода истодааст? Маңғитои ёра и аҳволда дохтагӣ аст и сарзамина. Кӣ кардозӣ тайфу кудааст? Чаро ту мешини қадар ноид? О, 5000 сол, 3000 сол пеша ноид кардисти. Ҳозир, ҳозирта бо баъди ту барин як бигем, намедонам, аму тозизодаи дига меброя, баъди 100 сол бо имрӯзда ноид мекунад, боз Имомалиро оформить мекунад, ки гӯё ки Эмомалӣ қалиқ буд, гӯё ки Эмомалӣ, намедонам, лақай. Ман барои ҳам мегӯм, генетикара бигирем, она шоу бара, ҳамин генетикаша дар болои паспортш бизани любой одама, ки хе туҳматҳо нашавад. Вол баъд фалонӣ қалиқ буд, фалонӣ баъд лақай буд, фалонӣ намедонам чӣ буд. Ҳамаи баъди коргаро лақай, қалиқ мебироя. Боз бо жертва, боз ҳамин тозиҳо жертва мебироянд, боз жертва мешавад. Фаҳмидем? Барои ҳамо бигем, ки ҳамун замони Искандар дам жертва будем, айби хитон буд. Агар жертва шида бошен, Темур дам жертва шида бошен, айби хитонен. Ҳамаш ҳозир бихезем, бисозем. Пас чӣ ба сохта наметонем? Ин Эмомалӣ, пешво, падари миллат мегӯен, дар пешаш қадар мерақсену қадар менозену мебозену, намедонам, шукронаи тинҷӣ. Дар давраи Искандари Мақедонӣ аз ида тинҷ буд, дар давраи Амир Темур аз ида тинҷ буд. Ҳамун соли замони худаш да нигоҳ карда, агар инаи замон дози, агар Искандар мебуд, Амир Темур мебуд, агар инаи замон да, ҳозир дар ҳамин асри 21-ку ҳамун империяш мебуд, агар медонед, ҳозир гуфти ҳамун гапо, ки аз ҳамун крани обтон ку кофе меомад, кофе мехӯрдем, яъне не қадар ободӣ мекард болотон. Ӯ инсоно не хел буданд. Барои амо ҳазрати тарихдон будӣ, ки будӣ, так что бишо ноид нака. Агар дух дошта бошӣ, биё, ай таърих суҳбат кунем. Ман қати таърих қати суҳбат мекунам, аснодош қатӣ ва фактош қатӣ, ҳамаш қати суҳбат мекунам. Ҳамватанои азизам, ман як чиз мегӯм: мо чизе аст нест, ҳазорсолаҳо якҷо будем ва якҷо зиндагӣ кардем, ҷанг кардем, ҷанҷол кардан, аҷдодомон буданд, бобомон буданд, дигара дигар. Шояд фардо мо ҳам худмон байни худмон ҷанг кунем, ин маъноеро надорад. Мо фарзанди сарзаминем. Бояд мо бигем, ки ӯ тарафа барои худмон ибрат, ояндамона бояд сохтана расчётша бигирем, чӣ кор кардан дар кор аст. Агар чор тами тозизодара, агар ки гапош, ғижғижашта, агар ки шумо бовар карден, намедонам, фалонӣ будасту, дигар будасту, айб айби будасту, ин моро мекиштасту, ӯ моро ин мекардасту, ӯ моро ин мекардасту, агар ҳаме хел рафтан гирен, агар воқеан оянда нистои тайқати шумо якҷо будан, зиндагӣ кардан, барое ки мо ҳамуше зайба чидем. Ай ноита куҷо иси мегардӣ, ноит кардиста, иси мегардӣ, ноит кардиста. Мо ҳам конкретно зайба чидем. Ё биён, точка мемонем, гуфти ҳамун гапо дигар, гуфти ҳамун, мо шумо дигар ҷурагира бас мекунем. Яъне як ҷо, як давлат чида зиндагӣ кардан, ин чиз бояд бас шавад. Бояд, гуфти ҳамун, як қишлоқ ҳам бошад, бояд барои худаш алоҳида биброя, бирава, зиндагӣ кунад, тамом. Намешавад дигар бишини дар уҷаву ту болои сари тасмим бигирӣ, ҳақ натиира, ӯро ҳақ натӣ, рӯзи дуроз бишинӣ, ноид кунӣ, ягон пешравӣ нест, ягон чи нест. Бояд мо даҳани шуморо нигоҳ кунем? Чорта тозӣ шумо натонистестем пешравӣ карда ва мо мегем, биё, бибироем, пешравӣ кунем, мо душман бошем дар ин ватан. Ман намефаҳмам дига ира. Мо бояд ира определяться кунем. Мо намешавад, шумо тракторда тир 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 карда рафтан бигирен, мо бигем: «Э, бародар, инаиҷа, гуфти ҳам, бо Феррари сохтан дар кор аст, тез мерава». Не, дайрам тоқат ки тележкада биши, тир тир карда мерем. Намешава, замона космос рафтестанд. Мо намешава бирақсем фақат дар усули шумо. Шумо фақат рақсидана дӯст медорен, мо дӯст намедорем он чизора. Имрӯз мо ватан ай даст додем, имрӯз мо замин ай даст додем, имрӯз мо молу ҳол аз даст додем, имрӯз ҳам чор зиндагӣ доштем, аз даст додем. Магарам бирақсем фақат биромада қати шумо? Яъне ин чиз намешава, муҳтарам тозизодо, ин чиз намешава. Ва ине мардуми Суғдам ҳами аҳволда зад. Як инсоне, ки дар 2500 сол пеш ҷаҳона торговли қатӣ, гуфти ҳам гапо, Суғд, торговли Суғд, таърихша бихонед, бирен, ай Хитой бигирен, бихонен, бибинен торговли Суғд чӣ хел торговли, влияние торговли дошт. Имрӯз омада Суғдам раққоса шид, монд бечора мардуми Суғд. Дим-дими шумо, трактори шумо да свор шуда, чор тозизода да иёам бечора раққоса шидан мондан. Иёам пеш рафта натонистестан. Задний рафтан, иёам полный рост чиқирида рафтан. Намешава. Як бор худтон фикр кунед, муҳтарам тозизодо. Намешава. Мо бояд тасмим бигирем. Намедонам, ё ки шумо моро бизанем, бикишен, нобуд кунем, даф кунем, партоен, ё мо шуморо даф мекунем. Дига илоҷ нест. Дига илоҷ, мо дига шуморо паровоз гирифта, димдими шумо часпида истода наметонем. Мо ин иҷад омадем, расидем, ин иҷада расид. Ӯ рӯзам мепурсам, чандта дӯстои суғдима чӣ қадр бизнесмено буданд, чӣ қадр ҳамара бигем, қарор қабул кардааст, аз фалон сол мошин қабул нашава, қарор қабул кардааст, растаможка фалон шава, қарор қабул кардааст, и аст ойлики Тоҷикистон, гуфти ҳам гапо, 1,5 ҳазор ё 1000 сомон ойлик аст. Ӯ мардум ҳама бизнеса партоф аст. Хуҷандам бизнесмено гирехтан бирафтиян. Ай ӯин кӯйсинтира и чӣ кор кардан дар кор аст дар иҷа? Яъне намешава дига, мардум, намешава. Э, инсоно, натонистестен, натонистестен, зур задестен, не ки наоборот мо рафтем, биромадагӣ ҷо монда, обратно рафтем, ки мардуми Суғд имрӯз бигем, ки уже ватана партофта, бизнесменош бигрезан, бираванд дига давлату. Ҳамин инсоно ҳастанд, ки ватан обод кардестанд. Ҳамин инсоно буданд, ватанда и қадар мол мулк аз тамоми дунё овардан, даровардан, то тамоми мошину Нексиву Опел, чӣ чизе буд, ҳами овардан масса. Ӯ чорта бардазода ира ёд гирифтааст, намедонам, тозизода суғдиё ёра ёд дода буданд. Ӯ омадан, дигар бовар кунед, ҳамаро ҷазир кардем. Шумо тасмим бигиред, бардазодао холӣ кунед, ба худо, гум шен, гум шен. Мо маҷбур мешем бихезем, биҷангем қатитон. Мо маҷбур мешем, барое ки шумо фаросати ватандорӣ надоред, фаросати сиёсӣ надоред. Шумо намедонед, чӣ гап аст, фақат дуздӣ, дуздӣ. А шумо сер намешед? Э, бача, ҳами дуздиам нашо варақа як кам тарака ҳаму чӣ доро? Хай, гирифти, як хона сохти, хай, чорта мошин гирифти, хай, бурди, намедонам, 1 миллион доллар дар банк тапидиш, як чиқрида пас бидагис. Бача, чӣ дуздияй дигарам? 24 соат шабонарӯзӣ фақат шумо бидуздена, ин мардум страдать кунад. Намешава, муҳтарам тозизодо, намешава, туғрӣ намегирад дигар. Мо маҷбурем ҷангидан да зидди шумо, дига илоҷ намонд. Шумо дига контроль надоред, ҳамун чор тозизода. Ва охир омаден, дигар ҳамун, намедонам, номои қалғода хестен ҷанг. Ба худо қасам, тамоми нома мегардонем дар ҷош, аз ҳамо азал омадагира ниқ гуфтагира ку, мо худмон ниқ медронем. Ҳар номе аст, Қирғантепа, Қорғон, Қорғон бармегарда, ҳамаш дар ҷош бармегарда, ҳамаш. Қишлоқошам чӣ номе ки дошт, чашмао чӣ ном дошт, бармегарда. Бо инами барқасди ҳами тозизодо дар ҳамун чашмо ай замин битон мерезем, меғезонам, дар ҳам болош номша менависем, битонда битон, арматур, оҳан қати менависем қишлоқора номша, ҳар чизе ки тааллуқ ба қалуқ дошт. Инамира ждать кунем, тозизодо ку, ма бибинем ку. Шумо мехоҳед номи қалиқ аз уҷа баред, ки қадар таърих қатӣ, аз ҳафтум аср, аз ҳаштум аср то 13-ҳум асра, и қадар бигем таърихи қатӣ дар уҷа, дар ӯ сарзамин омадагӣ, Қарахониву каганати қалиқ, каганати Қарахониё, шумо мехоҳед ира аз байн баред? Арматур, битон мерезам ку, ҳарфоша, ҳар як ҳарфаш, ҳар як ҳарфаш 6 метр, 6 метр калон мешавад баландиш. Ҳар як ҳарфа 6 метр баланди ҳарф мешавад. Ному Булоғ гуфта навиштагӣ ку, 6 метр баландӣ мешавад. Булоғ гуфта навиштагӣ, ки о аз ким куҷо бибинӣ ку, онҷо Булоғ навиштагӣ. Ҳоли ку намедидӣ, мегузаштӣ, мерафтӣ. Аз ин ба баъд ӯ номоро мебинӣ ба чишмат, ки Булоғ навиштагӣ. Бо поёнаш да историяша менависам, мемонам. Қарахониҳо фалон сол, фалон сол, аз фалон, аз фалон аср, ҳар як қишлоқи Қалғода история қарахониҳоро менависам, мемонам. Ҳар як қишлоқи Қалғода попробуй ки ниқ бугӯ. Ҳатто чор тозизода ҳақ дорӣ, қадар кор кунӣ, аз пишти намедонам араб омада, та имрӯз моро намемонӣ. Муқими ин кишвара, муқими ин сарзамина, фарзандоша ҳақ наметӣ, чапа мекунӣ номои моро. Намедонам, Бохтарро ким чӣ мемонӣ? Мебахшӣ, Бохтар табар дар хонат мон. Уҷа Қорғон тепааст, яъне ки ҳамо қабристон дар тепа бо қалиғӣ, ӯ Қорғон тепа мемонад. Чара мефорад, намефорад, бармегардад рано или поздно. Боқӣ саломат бошен, дӯстои азизам, ҳамватанои бениҳоят гиромим. Ҳар як инсоне, ки худша фарзанди сарзамин медонад ва дигар фарзандои сарзамина фарзанди сарзамин медонад, бародари худаш медонад ва дӯсти худаш ва муҳим медонад, ки мо дар инҷа зиндагӣ кунем, ин гапҳо дар ӯ дахл надорад. Ин гапҳо фақат тозизодаҳои рашк доранд ку, фақат рашк, нафс, рашк, намедонанд чӣ кор карданшона, дар анамо дахл дорад. Ҳатто ки баъзан ҷода шинавидам, ки хеле дигарам амо чаро ту қаллиқ қати салом алейк мекунӣ гуфтаги, баъзе одамодам ҳам хел гуфтиян. Ай гапам аст, ҳеҷ гап надорам, мешавад. Мо ку шуморо ба худ ҳамватан медонем, дар як ҷо зиндагӣ мекунем. Не ки агар ки шумо агар нахоҳем ва мо дар ин чиз ниёзам надорем, дар ин чиз ниёзам надорем. Мефаҳме, намера? Ман аслан ниёз ба ягон чиз надорам, ниёз ба дӯстиям надорам, ниёз ба ҳамватаниям надорам, ниёз ба бародариям надорам. Ман ягон тари чизода ниёз надорам. Ман аз азалам хел характер дорам. Кадоми қатим салом алейк аст, от души аст, от души тамом. Биромадай от душигӣ, тамом, бизабрай пай зиндагит. Дигар ӯ инсон, бигем, дар территорияи ҳам гапо, дар территория, ки ман обитаться мекунам, ӯ дигар наздик намешавад ӯ территорияда. Яъне ҳамин хел аст. Ё гуфти ҳам милиса, ё дӯсти дӯст мешавем, ё душмани душман. Итари нейтралка, хеле миҷингбозӣ, ҳирингбозӣ, ман хеле чизоро дӯст намедорам. Ман ҳиринг ҳиринг мекардагӣ марда дӯст намедорам. Баъзи марда аст, ки ҳиринг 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 кардан мегира гап задаништаку. Ман ганда бад медидагӣ чизам, марде ки ҳиринг ҳиринг мекунад дар гапи, вақти гап задестӣ. Яъне ин хел чиза мо абсолютно қабул надорам. Барои ҳамун кадомитон ки от душиен, қатитон от души по-братски братьям. Кадомитон ки гуфти ҳамун гапо, чор тарафтон қибла, лезить мекунед, ман сад двойной лезить мекунам. Ман хеле одат дорам, хеле двойной, се двойной не, сад двойной. Агар бовар накунем, бирен аз ҳамун аҳли территория ман бипурсен, характери ман чӣ хеле будагиша. Лезить карди, сад двойной лезить мекунам. Вале агам дигам як ваҷаб замини моро тараф аз хит карда гирифтагӣ аст. Вале ман гуфтам, ман биём, полный замин тай дастат мегирам, полный ҷил ҷайданта ҳуч мекунӣ, айҷа даф мешай. Барое ки аввалеш ки инеми қаҷои мада лезить накард. Вот проблема дар ҳами аст. Як лезить кардӣ, ман 100 лезить мекунам. Аз ҳама хубаш ва то имрӯз инеми қаз замини як ҳамсояра хиёнат кардагӣ нестам. Ё замине, ки дар кӯҳиста, дар корам доштем, инами қадар замини ҳамсояда коридагӣ нестам, хиёнат кардагӣ нестам. Метр ба метр ҳаққи ҳамсояра, ҳаққи як инсони дигара дар ҷош мондагиам. Як инсон гуфта наметавонад, ки инами замин дошт Астанаев, замини маро омаду номардӣ карда, фалон гирифт. Ова ба баробар тақсим мекардам. Ягон бор дар зиндагим оби каса ҳақша гирифтагӣ нестам. Ба баробар нами қадар куб ов ҳаст, инамиш бародар ҳастааст, инамиш бародар, бигем, ки аз ман аст. Яъне ки бо инаи бигем, янгатон омад дар иҷа, яъне ки ба баробар аст. Ҳақ ҳами хел аст. Ҳаққи каса хӯрдагӣ нестам ва ҳақ ма дар касам хӯрондагӣ нестам. Хел адолат ҳама дӯст медорам. Лезить кардагӣ инсон, лезить кардагӣ инсон, як ваҷаб агар бигзара замини мадаку, ӯ ай ҳамаи заминаш мемонад, тамом, бучид. Гапи кори мо дар ин мобайн буд мешавад. Ман барои ҳама як бор гуфтамш, ки гуфт, ки ҳамҷа. гово ман нигаҳ дорам. Гуфтам, ки о бародар, ман як бор гуфтам, ҷошта бигардон, сеткара, деволта бикан, шифрта чапака, ки агар ки ман сар кардам, ту дар инҷа зиндагӣ намекунӣ, ҳаёте дорӣ. Ман принцип, ганда инсони принципиальный сахтам. Воқеан ман мегӯм, ман до конца мерафтагӣ инсонам да, то мурдан ма мерафтагӣ одамам. Барои ҳамо бигем, ки оянда мову шумо бояд дӯст бошем. Муҳимтарин чиз дӯстӣ аст, ки мисол ҳаққи тура хиёнат накунам ва ту ҳаққи маро хиёнат накун. Ва имрӯз Эмомалӣ дар номи мо, дар ҳаққи мо хиёнат кард, дар ҳаққи гузаштагони мо хиёнат кард, дар ҳаққи аҷдоди ман хиёнат кард, дар ҳаққи таърихи ман хиёнат кард. Ман решаша қоқ мекунам ера, ман решаша қоқ мекунам. Реально мегӯм, ман ера ба ҷо намекунам. Яъне ира ман мекишим нагуфта истодам, ман решаша қоқ мекунам. Яке ки ягон территория ки ҳамун чизе ки аст, ҳамаша номошаку ба номи, гуфти ҳам гапо, худораҳматӣ бобом мегзаронам. Онаму дангараша меём ку, ба номи худораҳматӣ бобом мегзаронам. Реально уна вақт баъд дарк мекунад, ки чӣ кор кардагӣ аст. Ман Эмомалиро мебарам, дар ҳам дуруни қалғо хонаш медозам, ки ҳамҷа зиндагӣ кунад. Дар ҷа зиндагӣ намекунад, дар байни қалғо, бо номи қалғо, ҳаму қишлоқи қалғо намебарам, дар ҳамҷа мемонам, гӯспамонӣ мекунад. Унаму саҳар қатъи бояд овози қалғӣ бишнава, бегаҳ қатъиам 24 соат бояд гапи қалғӣ бишнава. Ира ман онам хеле наказать мекунам, барое ки нафрат дорад дар номи мо, дар таърихи мо, номҳои туркӣ гуфта. Номҳо туркӣ нест, номҳо қалғӣ буд. Инаме хел аст, дӯстои азизам. Ай ҳама муҳим дӯстии мо аст. Кадоми дӯстем, қатитон дӯстем, то охир дӯстем. Кадомед ки бигем, ки душманен, пас мо то охир душманем, раз и навсегда. Ҳеҷ вақт дигар мо дӯст намешем. Яъне бояд инамеро мо бидонем: имрӯз дӯст, пага душман, имрӯз дӯст, пага душман, итаре намешава. Имрӯз ҷанг кардам, пага не. Определять кунем: ё дӯст мешем, ё ки душман, тамом. Дар ҳамун танқидҳои таърихиам, ки ҳаққи мода бисёр аст, ҳамирам мегӯм ба мо инсонро: эй одам, марди, биё қатим гап за. Агар ки наметонӣ, танқид ҳавоӣ накун ва вақтиш мешавад, ту ҷавоб дода наметонӣ дар гапот, дар ҳамин танқидот ҷавоб дода наметонӣ. Меёрам, дар пешат мемонам, китобора ҳамаша меёрам, мемонам, ту ҷавоб дода наметонӣ ва ҳамаи чизо дурӯғ мебурояд. Имрӯз ин ҳами чиз зарур аст, ки мисол гирем, ози ма бигирам, ҳамун дурӯғ будани таърих ҳамаша бибурорам, партом дар интернет, бугум, ки дурӯғ мегӯӣ, неҷа нетари аст, ту аз киҷо гирифтира ина? Номи тозӣ астра бигем, теми тозӣ аввал араба мегуфтанд, яъне ки порсои ҳамун Осиёи Миёна тозӣ гуфта араба мегуфтанд. Имрӯз ту хита тоҷик гуфтан ё тозӣ гуфтан, ту худат хита араб гуфтести, таҳқир кардести да. Ма арабам, ма арабам. Арабистон аст да. Ози агар нахер бигирем, Тоҷикистон, яъне Тозиистон, Арабистон мешавад. Переводаш бо забони, агар суғдӣ бигирем ё бо забони, намедонам, бухорогӣ бигирем, Арабистон мешавад. Тозиистон, Арабистон. Тозӣ гуфта араба мегуфтанд. Надас ҳами чизо. Ма як миллион та мебирорам. Ма и таҳқир нест, и гапи манам нест, гапи гузаштагон аст. Агар ки ира шумо таҳқир бидонед, пас бирен, гиребони таърихнависҳои гузаштагона биқапен. Гап гапи ман нест, и чизое аст, ки факт дар китоб аст, бигем, факт аст. Мебирорам, бигардем баъд. Саломат бошед. Ҳамун таърихнависа биқапен, биёрен. Худоёру мададгортон ҳаматона.